Добрый день, уважаемые наши соотечественники, друзья, коллеги, наши уважаемые трудовые мигранты, члены их семей и вообще все те, кто связан с вопросами и проблемами по актуальным темам сегодняшнего дня – это трудовая миграция. Как я уже говорил, ранее мы планируем 7 онлайн-консультаций для наших мигрантов, членов их семей, где наши приглашенные, компетентные специалисты, эксперты, консультанты будут выступать на самые актуальные темы по трудовой миграции. Надеюсь, что наша программа и консультация наших экспертов будут полезной, своевременной, потому что сегодня вопросов по теме трудовой миграции хватает, но тем не менее проблемы надо решать, поэтому мы решили информационно предоставить какое-то содействие именно в этом вопросе. Еще раз повторяю, что о наших консультациях вы будете заранее оповещены по нашим объявлениям на сайте migrantmobile.com. Посещайте наш сайт, наш медийный ресурс. Также наш раздел, новый раздел форум-чат, где мы собрали все интересное, все необходимое, где вы в режиме интерактивности можете быть с нами, с администрацией сайта ВКонтакте, ну и, соответственно, писать свои комментарии, задавать вопросы. 3 источника, по которым вы можете это все производить. Это непосредственно на полях комментария, также на разделе справа, с нижней стороны, у нас есть выплывающее окно, которое называется форум-чат, Дживо-чат, а также телефон 92 609 0909. Ну и в конце мы рассчитываем, я об этом каждый раз говорю, что наши взаимоотношения, наша площадка вам понравится. Здесь вы можете найти каких-то друзей себе, коллег, с кем вы можете поговорить на эту актуальную тему, поделиться жизненным опытом. Возможно, кому-то это сегодня очень необходимо и нужно. Тема нашей 3-й консультации – это тест на знание русского языка, истории и законодательства Российской Федерации. Также мы затронем тему медицинская комиссия и медицинское заключение. Хочу напомнить, что прохождение тестирования на знание русского языка, истории и законов Российской Федерации обязательно для всех трудовых мигрантов, и в том числе из Республики Таджикистан. И она как бы входит в блок, в порядок оформления трудового патента или разрешения на работу. Уверенное знание русского языка необходимо иностранцу в России. Мы об этом часто говорили, что, будучи же в трудовой миграции, трудовой мигрант должен знать, что, выезжая за пределы своей страны, он въезжает в другую страну с другой ментальностью, с другими традициями, с другими обычаями и с другим вероисповеданием даже, да? И вот здесь надо быть готовым, надо быть, значит, корректным в этом отношении, изучать. А все для чего? Для того, чтобы трудоустройство ваше прошло на таком нормальном, ритмичном, значит, на позитивном, так скажем, да, направлении, и проблем у вас не должно быть. И самое главное, что умение и вообще знание традиций и знание русского языка, конечно же, поможет вам в приобретении друзей, сделать, возможно, карьеру в Российской Федерации, свободно ориентироваться в быту, в информационном пространстве, потому что вы будете читать законы, читать новостные контенты, которые, соответственно, в российских порталах, медийных порталах, они все на русском языке. Также хочу напомнить, что гражданину Республики Таджикистан при получении патента на работу необходимо пройти еще и специальную медицинскую комиссию, чтобы получить остальные документы, соответственно, по трудоустройству. Обо всем об этом нас проконсультирует сегодня наша гостья, уважаемая Сатурова Манзурат, начальник отдела по вопросам миграции, управления по миграции Сагдийской области в городе Худжанде. Напоминаю, что консультация у нас сегодня пройдет на таджикском языке, но тем не менее на сайте у нас в разделе «Путеводитель мигранта» есть
Есть и русская версия вот этого материала, где вы можете ознакомиться, скачать даже себе на телефон. Пускай оно у вас будет в галерее, даже если у вас не будет возможности прочесть или не будет интернета, вы спокойно можете ориентироваться по вот этим данным. Этими отличается наш проект. Информационно-познавательный портал Migrant Mobile с его мобильным приложением, которое вы можете скачать с App Store или с Google Play. Муалима азиз, ман бори дигар шуморо хайра мақдам мегӯям ва мехостам дар сар аввал шумо маълумоти асосиро оиди санҷиши донистани забони русӣ ва таъриху қонунгузарои Федератсияи Русия ба мо ҳоҷирон, ба аҳли оилаи онҳо ки имрӯз мумкин дар Тоҷикистон ҳам бошанд, як маълумоти бештар дода бошед. Маълума, ба сатҳи дониши забони русӣ барои муҳоҷирон меҳнатӣ чӣ талабот ҳаст, чӣ монеагӣ ҳаст, қонун дар ин маврид чӣ мегӯяд? Мехостам шумо як маълумот ба мо диҳед. Марҳамат, маълума. Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз, муҳоҷирон ва оилаҳои онҳо. Имрӯз ҳамчун мушовир атрофи масъалаи гирифтани сертификат оид ба донистани забони русӣ, таъриху тамаддун ва қонунгузориҳои Федератсияи Русия. Масъалаи гузаштан аз муоинаи тиббӣ ба шумо маълумот медиҳам. Кӯшиш мекунам маълумотҳо ба шумоён фаҳмо бошад ва дар ин раванд бароятон кӯмак расонам. Санҷиши донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия барои муҳоҷирони меҳнатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатмӣ буда, тартиби ба расмият даровардани патенти кор медарояд. Ба таври устувор донистани забони русӣ барои шаҳрванди хориҷа дар Русия зарур аст. Шахсе ки забони русиро намедонад, наметавонад ба бисёр мушкилотҳои ҷамъиятӣ ва давлатӣ барои кӯмак муроҷиат намояд. Аз хизматрасонии давлатӣ барои кӯмак муроҷиат, аз хизматрасонии давлатӣ истифода барад. Тариқи қонунӣ патенти кор ба расмият дарорад. Ба ҷои хуб бо кор таъмин шавад ва мартабаи баланд расида бо сокинони маҳаллӣ суҳбат кунад. қобилияти гуфтугӯ бо забони русӣ на танҳо дар пайдо кардани дӯстон ва касб кардан кӯмак хоҳад кард, балки дар зиндагии ҳамарӯза, дар фазои иттилоотӣ, дар бозори меҳнат озодона мавқеи худро ёфтан, фарҳанги бои русро дарк кардан аст. Бо фармони Вазорати маориф ва илми Федератсияи Русия аз 1 апрели соли 2014 таҳти рақами 255 дар Россия якчанд сатҳи дониши забони русӣ ҳамчун забони хориҷӣ муқаррар карда шудааст. Мои муҳтарам, шумо дар ин маврид мегуфтед сатҳи дониши забони русӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ, чунки дар ин маврид бисёр баҳсу мунозираҳо мешаванд. Дар кадом сатҳ бояд ки муҳоҷир забонро донад, бо он гуфтугӯ кунад, бо он муошират кунад ва талабот ва мавоқеи асосӣ ё ин ки اون جایی که میتواند به او یاردم کند این چی هستن؟ میخواستم در این مورد کم و بیش با اطلاعات را کمتر وسیع‌تر میگفتیم. قابلیت خواندن متن‌های کوتاه آسان از سرچشمه‌های گوناگون، نام‌های مجله‌ها و روزنامه‌ها، آویزه‌ها، علامت‌ها، معین کردن موضوعهای متن‌ها، نقل کردن متن خوانده‌شان یا شنیده‌شان، فهمیدن معلومات‌های اساسی در مونولوگ‌ها و مکالمه‌های کوتاه اجتماعی بوده. هنگام شنیدن با مورد و منطق سخن گفتن، مضمون اظهارات و نیت همصحبت را فهمیدن، در موضوع اجتماعی صحبت برده توانستند. دانستن تقریباً 850 کلمه روسی است. سطح اساسی دانش زبان روسی برای مهاجران مهنتی که پتنت کار میگیرند ضرور است. آن برای با موافقت سپاریدن سنجش اوید به دانستن زبان روسی، تاریخ و قانونگذاری فدراسیای روسیه ضرور است. گذشته این سنجش با شهادتنامه مخصوص تصدیق کرده می شود و در دوام 5 سال اعتبار دارد. با فرمان وزارت
маориф ва илми Федерация Русия аз 29 августи соли 2014 таҳти рақами 1156 талабот барои сатҳи ҳадди аққали дониш ки барои споридани имтиҳони забони русия ҳамчун хориҷӣ таърихи русия ва асосҳои қонунгузории Федерация Русия лозим аст муқаррар шудааст. оид ба забони русӣ шаҳрванди хориҷӣ бояд якум хонда тавонистани матнҳои хурди таблиғотӣ ва иттилоотӣ, масалан эълонҳо, овезаҳо, навиштаҳо, муайян намудани мавзӯи матн, маълумоти асосӣ ва иловагии дар он ҷойдоштаро фаҳмидан барои соҳаҳои алоқаи иҷтимоӣ маишӣ, иҷтимоӣ фарҳангӣ ва расмии тиҷоратӣ. дуюм саволномаҳо, варақаҳо, огоҳиномаҳоро пур карда тавонистанд, масалан барои гирифтани таҳвил, интиқоли почтавӣ, ариза навишта тавонистанд, масалан дар бораи қабул ба кор, дар бораи қабули кӯдак ба мактаб, қодир будан ба мавзӯъ ва жанрҳои матнҳо барои алоқаҳои соҳаҳои алоқаи тиҷоратӣ, расмӣ, касбӣ ва иҷтимоӣ маишӣ. саюм мазмуни асосии монолог ва муколамаро дар ҳолатҳои нутқӣ, соҳаҳои алоқаи иҷтимоӣ маишӣ, тиҷорати расмӣ, касбӣ ва иҷтимоӣ фарҳангӣ ҳангоми шунидану фаҳмидан, мувофиқи қоидаҳои коммуникатсионӣ эҷод карда тавонистани паёмҳои пай дар пай ва минтиқаи монологии шифоҳӣ дар мавзӯи пешниҳодшуда. Инчунин иштирок дар муколама дар як қатор ҳолатҳои маҳдуди соҳаҳои алоқаи тиҷоратӣ расмӣ, иҷтимоӣ ва иҷтимоию маишӣ. Малима ҷон, дидед дар як маврид барои донистани забон чӣ тавр ё чӣ шароитҳои на он қадар осон ё талаботҳои на он қадар осон ҳастанд. Ба фикри ман мумкин баъзе шаҳрвандони худи Федератсияи Русия аз дигар минтиқа ё ин ки аз дигар республики он то ҳадди имкон ба ин талаботе ки ҳаст мумкин қонеъ ҳам нагардад. Лек бори дигар ман инро бояд чӣ гӯям қайд кунам ки чӣ гуна талабот сахт ҳаст ва дар ин маврид вақте ки шаҳрвандони мо берун аз ҷумҳурӣ мераванд инро албатта бояд ба инобат гиранд. инҷумана саволномаҳо, варақаҳо, огоҳиномаҳо, мазмуни асосии монолог ва муколамаро ин як чӣ ки мебахшед журналист ҳам мумкин то ҳадди имкон мутолиа карда натавонад. қоидаҳои коммуникатсионӣ эҷод карда тавонистани паёмҳои пай дар пай набинеда чӣ қадар талаботҳо бисёр ҳастанд. барои ҳамон ақаллан донистани забон дар сатҳи гуфтушунид, дар сатҳи бо якдигар муошират кардан. ва бори дигар қайд мекунам ки дар сайти мо баъд албатта ба сайти мо ворид шавед. дар охир мумкин Султонҷон бори дигар як ба шумо нишон диҳад. мо як бахши алоҳида дорем ки он дар саҳифаи русӣ ҳамчун онлайн переводчик, тарҷумон дар саҳифаи тоҷикӣ шумо метавонед баъзан асосии қоидаҳои гуфтушунидро ё ин ки муоширатро аз ҳамон ҷо бинед ки дар нақлиёт чӣ тавр гуфтугӯ карда мумкин дар мағоза ё ин ки дар бонк ё ин ки дар полис. инро ҳатман бояд ки ҳатман донед ва бори дигар мегӯям ки шумо инро метавонед ба галереяи худ ба смартфони худ бор кунед ва онро вақти набудани интернет ҳам дастрас набудани интернет ҳам истифода баред. Маълима оиди забон фаҳму оиди донистани таърихи Федератсияи Россия шаҳрванди хориҷӣ чиро бояд донад ва дар имтиҳон чӣ аз вай талаб мешавад? Марҳамат. оид ба таърихи русия шаҳрванди хориҷӣ бояд якум далелҳо ва рӯйдодҳои асосии таърихи русия ва ёдгориҳои асосии таърих ва фарҳанги ба он алоқамандро донад. дуюм анъанаҳои миллии фарҳангӣ ва динии ҷомеаи русияро донад. сеюм номҳои шахсиятҳои маъруфи сиёсӣ ва давлатӣ, шахсиятҳои барҷастаи илм ва фарҳанги русия, саҳми онҳо дар таърихи рушди ҷомеаи русия ва фарҳанги ҷаҳониро донад.
оид ба асосҳои қонунгузории Федератсияи Русия шаҳрванди хориҷӣ бояд якум асосҳои сохтори Конститутсияи Федератсияи Русияро донад. дуюм ҳуқуқҳои асосӣ, озодӣ ва вазифаҳои шаҳрвандони хориҷиро дар Федератсияи Русия донад. сеюм қоидаҳои воридшавии шаҳрвандони хориҷӣ ба Федератсияи Русия, буду бош ва зист дар қаламравии Федератсияи Русия, баромад аз Федератсияи Русияро донад. чорум асосҳои қонунгузории шаҳрвандӣ, оилавӣ ва ҳуқуқи меҳнатии Федератсияи Русияро донад. панҷум тартиби ҳамкориро бо мақомотҳои давлатии Федератсияи Русияро донад. шашум асосҳои масъулияти ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русияро донад. ва ҳафтум асосҳои муносибати шаҳрвандони хориҷӣ бо намояндагони дипломатӣ ва ё муассисаҳои консулии давлати хориҷӣ дар Федератсияи Русияро донад. санҷиш барои донистани забони русӣ аз 5 қисм иборат аст: хониш, навиштан, лексика ва грамматика, гӯш кардан, шунидан ва паёми нақл ва нутқи шифоҳӣ. шумо метавонед имтиҳон супоред ва шаҳодатнома оиди донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Федератсияи Русия дар марказҳои махсуси тестӣ дар ҳар як минтиқаи Федератсияи Русияро дастрас намоед. онҳо одатан дар донишгоҳҳои калон ҷойгиранд. барои гузаштани санҷиш бояд инҳоро дошта бошанд. мехостам дар ин маврид бора як чизро қайд кунам. дар сайти мо дар портали Мигрант Мобайл як дар саҳифаи асосӣ тест, худи тест, он тестҳое ки дар бораи он маълима ба таври пурра ба мо нақл карда истодаанд, шумо метавонед худатон машқ кунед ва худатон аз санҷиш гузаронед. мана Султонҷон марҳамат ин чизро ба шумо нишон дода истодаанд. шумо метавонед ба сайти мо ворид шавед, ба ҳамон қисмати бахши онлайн тестҳо ва он саволҳое ки зиёда аз 90% он саволҳое ки дар имтиҳон ба шумо пешкаш мегарданд, аллакай мо онро дастрас мекунем ва шумо дар вақтҳои холигӣ ҳамчун бо ҳамсӯҳбататон бо ҳамватанатон биён ки он шахсе ки аллакай имтиҳон супуридааст метавонедтон муошират кунед. ин як намуди бозии интерактивӣ ҳам ҳаст. ғолиб бароед, ғолиб мебароед. агар ба ногоҳ ғолиб набароед, савол ҷавоби нодуруст гирифта бошад аз тарафи шумо, шумо метавонед бори дигар баргашта бозиро аз сари нав сар кунед. Султонҷон, ба фикрам ту нишон доди ин чизҳоро, ҳатман аз ин чиз бохабар бошед. ва дар ин маврид маълима шумо мегуфтед ки барои супурдани имтиҳон муҳоҷир кадом ҳуҷҷатҳоро бояд пешниҳод кунад? барои гузаштани санҷиш муҳоҷир бояд инҳоро дошта бошад: шиноснома ва нусхаи шиноснома, тарҷумаи шиноснома бо забони русӣ ба таври нотариалӣ тасдиқ шуда дар идораи нотариалӣ ки дар он ҷо тарҷумон ҳаст тайёр карда мешавад. корти муҳоҷират бо мӯҳри воридшавӣ ва нусхаи он. ҳангоми муроҷиат кардан шумо бояд дар ягон бонк расид барои супоридани санҷиш дастрас ва пардохт кунед. арзиши хизматрасонӣ оид ба гузаштани санҷишро дар марказҳои тестӣ фаҳмидан мумкин аст, аз он ҷумла дар сомонаи онҳо. имтиҳон супоридан лозим нест агар шумо ҳуҷҷатҳои зеринро дошта бошед: диплом дар бораи хатми муассисаи таълимӣ дар иттифоқи ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ССР то 1 сентябри соли 1991 ба даст оварда шуда. дуюм диплом дар бораи хатми муассисаҳои таълимӣ дар ҳама гуна кишварҳои иттиҳоди давлатӣ мустақим бо забони русӣ, таърих ва қонунгузории Федератсияи Русия, тарҷумаи он бо забони русия ва ба таври нотариалӣ тасдиқ шуда ва шаҳодатномаи оиди мутобиқати диплом ба стандартҳои таълимоти Русия. ин ҳуҷҷатҳо донистани забони русӣ, таърих ва қонунгузории Федератсияи Русияро тасдиқ мекунанд. ғайр аз он ҳангоми гирифтани патенти кор барои шахсони зерин лозим нест ки имтиҳон супоранд: мутахассисони баландихтисос,
ба журналистоне ки бо забони хориҷӣ менависанд ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Русия ки рӯзона таҳсил мекунанд. Ман мехостам Султонҷон шумо нусхаи ҳамун сертификати гирифтани спурдани имтиҳон, сертификат о владении русским языком, знаний истории России и основ законодательства Российской Федерации. Мебои шумо ин сертификатро дастрас кунед. Ин сертификат як ҷабҳаи қонунӣ, ҳуқуқӣ низ дорад. Шумо метавонед онро истифода баред ва бо худ нусхаи онро, ақаллан нусхаи онро бо худ дар зери ҳуҷҷатҳои худ дошта бошед, ки вақти шудани савол ё ин ки ба ҷои кор омадан ҳатман шумо ин чизро бояд ки пешниҳод кунед. Як чизро бояд қайд кунам ки муҳоҷир бояд ки дар хотир дошта бошад ки барои омӯзиши забони русӣ онҳо метавонанд аз курсҳои пулакӣ ва ройгон ду намуди курсҳои омӯзиши забони русӣ ва таърих ҳастанд. Ин аз тарафи ташкилотҳои ҷамъиятии Русия ин чиз ройгон аст, лекин ҳастанд ташкилотҳое ки тариқи пулакӣ онро ба шумо пешкаш менамоянд, меомӯзонанд ва баъд сертификати тамом кардани ин курсҳоро низ ба шумо дастрас мекунанд. Ҳастанд муалlimҳои хонагӣ, ҳастанд захираҳои интернетӣ ки шумо метавонед ройгон аз он истифода баред. Барномаҳои мобилӣ, программаҳои мобилӣ ҳастанд ки шумо низ худатон алоҳида барои супурдани имтиҳон тайёрӣ диданатон мумкин. ҳамзамон мехостам як чиро қайд кунам ки муҳити нутқи аҳамияти як бузургро дорад. Шумо бояд ки на танҳо хонда тавонед, балки гӯш кардани нутқи забони русиро донед, як одат ҳам кунед дар баъзе маваридҳо. Инчунин он чизе ки мо бисёртар пайхас мекунем, мушоҳида мекунем ва ба мо саволҳо низ дастрас мешаванд, ин тарс аз гап задан ё тарс аз надонистани забон, гарчанде ки шумо онро мумкин донед. Ва мехостам бори дигар қайд кунам ки шахс бояд ки натарсад аз забони русӣ гуфтагӯ кардан. Маҳз ҳамин чиз, ҳамин камбудӣ, тарси гуфтугӯ, тарси муошират, тарси муомила дар баъзе маворидҳо метавонад шахсро ба як ҳолати ногувор биёрад ва худатон ҳам фаҳмед ки дар ин маврид шумо як шубҳа ҳам ба он шахсе ки вохӯрдед ё ки аз шумо як чиро талаб мекунад мумкин оварда расонед. Як чиро бояд қайд кунам ки беҳтараш пеш аз ба Русия ҳамчун муҳоҷири меҳнатӣ рафтан шумо аз ҳама осонаш ё ин ки аз ҳама дастрасаш ва инро мо таъкидам мекунем дар баъзе мавридҳо ки дар Тоҷикистон дар хона пеш аз фосилаи рафтан ба муҳоҷирати меҳнатӣ, пеш аз тайёрӣ ба рафтан бояд як 6 моҳ камаш 3 моҳ пеш курсҳо ҳастанд дар Тоҷикистон, курсҳои ройгон ҳам ҳастанд. Забонро омӯзед, имтиҳонро супоред. ҳоло муаллима ба мо як он манбаъҳое ки ҳастанд дар Тоҷикистон ё ки он ташкилотҳое ки ҳастанд дар Тоҷикистону шуморо ба ин чиз таъмин ҳам карда метавонанд. Албатта ба мо ин курсҳоро дар куҷо буданашонро мефаҳмонанд, мегӯянд. Ва як қайд кунам ки имтиҳон аз 4000 рубли русӣ то 6000 рубли русӣ арзиш дорад. ин ҳам на он қадар пули кам барои муҳоҷири меҳнатӣ ва насупурдани имтиҳон ва дуввумбора, саввумбора омада супурдани ин имтиҳон як вақти муайянро талаб мекунад ва шумо фаҳмед ки чӣ қадар пули зиёдатиро сарф мекунед. Барои ҳамон мехостам ба ин ҷис, ба ин мавзӯъ як аҳамияти хоса дошта бошедон. муаллими муҳтарам, шумо оиди қонунгузории Федератсияи Русия аз кадом ҷабҳа, аз кадом бо кадом талабот асосшики қонун мешавад, аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ҳамин чизро талаб мекунад. барои маълумотҳоро барои дастрас кардан ба ин чиз аз кадом сомонаҳо бояд ки шахс
чунки мо якчанд бор қайд кардем дар машваратҳои худ ки ҳатман шумо бояд аз манбаи интернет аз сарчашмаҳои интернет ҳамон қонунро тавонед кушоед хонед мутолиа кунед чунки донистани забон ин аллакай 50-60% ҳифзи шумо ҳифзи ҳуқуқи шумо агар шумо донед ки шумо чӣ ҳуқуқ доред ва чӣ вазифа ҳам доред дар ин маврид. Марҳамат муаллимаҷон, мехостам дар ин маврид шумо камтарак ба мо итлоъ дид. фармони вазорати маориф ва илми Федератсияи Русия аз 1 апрели соли 2014 таҳти рақами 255 дар бораи тасдиқи сатҳҳои забони Русия ҳамчун забони хориҷӣ ва талабот ба онҳо ва фармони вазорати маориф ва илми Федератсияи Русия аз 29 августи соли 2014 таҳти рақами 1156 дар бораи тасдиқи шакл тартиби имтиҳони забони Русия ҳамчун забони хориҷӣ, таърихи Русия ва асосҳои қонунгузории Федератсияи Русия ва талабот ба сатҳи ҳадди аққали дониш барои споридани имтиҳонҳо метавонанд аз манбаҳо оид ба портали таълим бо забони русӣ, портали забони русӣ дар сурудҳо, машғулияти амалӣ оид ба грамматикаи забони русӣ, донишкадаи забони русӣ ва Фарҳанги Ломоносов, китоби дарсии онлайнии забони русӣ барои шурӯъкунандагон, сомонаи бисёрзабона ва бисёрзабона барои омӯзиши забони русӣ, маркази русии донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон, маркази русии донишгоҳи славянии Россия ва Тоҷикистон, маркази русии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. дар Россотрудничество марказҳои илм ва фарҳанги Русия фаъолият мекунанд ки ба омӯзиши забони русӣ мусоидат мекунанд. Дар Тоҷикистон ду маркази оҷонсии федералӣ оид ба ҳамкориҳои байналмилалии гуманитарӣ кор мекунанд. Маркази илм ва фарҳанги Русия дар Душанбе, маркази илм ва фарҳанги Русия дар Хуҷанд ва бисёр дигар марказҳо. муаллимои азиз, раҳматҳои калон ва биёд ба қисми дуюми барномаи мо, ин ҳам бошад комиссияи тиббӣ ва хулоси тиббӣ гузарем ва дар ин маврид мехостам шумо ба мо итлиотро оиди он ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба кадом касалиҳо ва одатҳои ноком вобаста бошад, ба ӯ метавонанд дар гирифтани патенти кор, иҷозат барои истиқомати муваққатӣ ё иҷозат барои истиқомат дар Федератсияи Русия талаботи онҳо рад карда шавад ва дар кадом маврид шахс ба дигарон боиси хатар ба ҷомеа, ба гирду атрофиён ҳисобида мешавад, камтарак маълумот диҳед. Бале, марҳамат. агар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бемории сил, махав, бемории Хансен, сифилис, сирояти ВМНО ё бемории пайдошудаи норасоии масоният вобастагӣ аз маводи мухаррар дошта бошад ё паҳнукунандаи коронавируси COVID-19 бошад, ба ӯ метавонанд дар гирифтани патенти кор, иҷозат барои истиқомати муваққатӣ ё иҷозат барои истиқомат дар Федератсияи Русия рад кунанд, зеро ин гуна бемориҳо барои дигарон хатарнок ҳисобида мешавад. ҳангоми пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои патенти кор, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аз комиссияи махсуси тиббӣ барои гирифтани ду ҳуҷҷат гузарад. Якум, хулосаи тиббӣ оид ба вазъи саломатӣ ва шаҳодатнома дар бораи мавҷуд набудани сирояти ВМНО. муоинаи тиббӣ дар муассисаи махсуси тиббии он минтиқа ки дар он шаҳрванд ниятии кор кардан дорад гузаронида мешавад. барои гузаштани комиссияи тиббӣ ин ҳуҷҷатҳоро бояд доштан лозим: шиноснома ва нусхаи шиноснома, тарҷумаи шиноснома бо забони русӣ ба таври нотариалӣ тасдиқшуда, корти муҳоҷират бо мӯҳри воридшавӣ ва нусхаи он,
огоҳинома дар бораи ба қайдгирии муҳоҷират ва нусхаи он. Шаҳрванди Тоҷикистон инчунин бояд шаҳодатномаи тиббӣ, маълумотномаи шакли 086 ки дар ватан ба расмият дароварда шудааст пешниҳод кунад. Бо диққат бошед, мавҷудияти ин маълумотнома аз зарурияти гузаштани муоинаи тиббӣ озод намекунад. Ташхиси тиббии зерин, тадқиқоти зерини лабораторӣ, рентгенӣ ва муоинаи духтурон мутахассисонро дар бар мегирад. Гузаронидани ташхиси хун, ташхиси флюорографӣ ё рентгени шуш, санҷиши мавҷудияти коронавируси COVID-19, омӯзиши биологии молекулавии балғам ва совида гирифтани луопардаи бинӣ, муоинаи духтури физиатр, духтури касалиҳои олоти таносул ва пӯст ва мутахассисони бемориҳои сироятӣ. Хулосаи тиббӣ дар бораи натиҷаҳои комиссияи тиббӣ, натиҷаҳои ташхиси COVID-19 ва маълумотнома дар бораи мавҷуд набудани сирояти ВМНО пас аз 5 рӯзи корӣ дошта мешавад ва 3 моҳ эътибор дорад. Муаллими муҳтарам, бисёряк маълумоти мушаххас додед ва бояд ки ҳатман ҳамватонони мо дар хотир дошта бошанд ки гузаштан аз комиссияи тиббӣ ин расмияти ҳатмӣ аст ва дар инҷо маълума қайд карданд ки агар шумо маълумотномаи тиббии 086У ки дар ҳамаи дармонгоҳҳо ё дар поликлинико ба шумо пешвос мекунанд гирифта, шумо ҳатман онро гиред, лекин як махсусият аст ки ин ҳуҷҷат шуморо аз гузаштани муоини тиббӣ озод намекунад. Ин барои чӣ барои шумо дар кор? Вақте ки ба ногоҳ гуфта намешад, ба ногоҳ ягон проблема бурод ё ин ки аз шумо ягон касалӣ ёбанд ё ин ки ташхиси хунатон як ба шубҳа орад табибонро, шумо метавонед ин ҳуҷҷатро пешниҳод кунед ва ин ҳуҷҷат бо он маълумотҳое ки онҳо гирифтанд мумкин дар тамос шуда ин як ҳалли корро ба пеш биёрад. Чунки баъзан мешавад ки муоини тиббии як шахс ё ин ки таҳлили хуни як шахс бо як шахс мумкин дар баъзе мавридҳо ҳам гум шавад ё ин ки иттилоот гум шавад. Муаллима ҷон, шумо мегуфтед ҳангоми ошкор намудани ҳамин сироятҳои ВМНО чӣ мешавад, чӣ бояд кард? Худо нахуд агар ҳамин кор шавад, чиро мо бояд ба назар гирем? Марҳамат муаллима. ҳангоми ошкор намудани сирояти ВМНО амрнома дар бораи баромадан аз Федератсияи Русия бароварда мешавад ки барои иҷро ҳатмӣ мебошад. ҳангоми ошкор намудани ин касалиҳо дар марҳилаи терминалӣ ё марҳилае ки ба ҳаёт ва саломатии шаҳрванд хатари фаврии таҳдид мекунад, расонидани ёрии таъҷилии тиббии ройгон бо дар беморхонаи давлатӣ бистарӣ кардан имконпазир аст. Комиссияи тиббӣ расмиёти пулакӣ, арзиши он вобаста ба минтиқа тақрибан аз 5 то 7,000 рубл аст. ин бори дигар қайд кардани ҳастам ки на он қадар пули кам ва на он қадар як чӣ мумкин ба буҷаи шаҳрвандони Федератсияи Русия на он қадар маблағи на он қадар калон бошад, лек як маоши муаллим ҳам гуфтан мумкин дар Федератсияи Русия аст. Дар ин вақт мехостем ба ин чиз таваҷҷӯҳ бечину чаро як ба таври зарурӣ бошад ва дар ин ман мехостам Султонҷон ба мо худи ҳамин бланк ё ин ки нусхаи муоини тиббӣ ки ба шумо ҳатман бо мӯҳр зада медиҳанд, як ба мо нишон диҳанд. Султонҷон марҳамат, мана бинед, ин он ки ҳам рақам дорад ва ҳам серия дорад, силсила ҳам дорад. Ин як ҳуҷҷати расмӣ, ҳуҷҷати қонунӣ аст ки шумо ҳатман онро аслашро дар ягон ҷо гирифта монед ва фақат бо худ ҳатман фақат нусхаи онро дар ҳуҷҷатҳо бо худ гирон гардед ки вақти пурсиш шумо ҳатман онро пешниҳод кунед. Баъд як дуюм чизе ки ҳатман бо худ ин чизро
гифтагашдан даколин сертификати гузаштан аз моинаи надоштани касалаи ВИЧ ки читаври ки мо мегӯем ВМНО ина ҳам ҳаст ва дар охир ман маълимаҷон мехостам шумо қонунгузории ҷумҳурии Федератсияи Русия дар ин маврид чӣ мегӯяд ва чиро талаб мекунад каме бошадам ба мо маълумот диҳед. Фармони Вазорати тандурустии Федератсияи Русия аз 29 июни соли 2015 таҳти рақами 384 дар бораи тасдиқи рӯйхати бемориҳои сироятӣ ки барои дигарон хатар эҷод мекунанд ва барои рад кардан ё бекор кардани иҷозат барои истиқомати муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ё иҷозат барои истиқомат ё патент ё иҷозатномаи кор дар Федератсияи Русия асос мебошад. Инчунин тартиби тасдиқи мавҷуд будан ё набудани онҳо, инчунин шакли хулосаи тиббӣ дар бораи мавҷудияти набудани ин беморӣ дар хадамоти федералии назорати тандурустӣ Росздравнадзор онҳо барои шикоят ҳангоми гузаштани муоинаи тиббӣ метавонанд чӣ кунанд? Дар тамос бошанд ё ки аз ҳамон манба да иттилоотро дастрас кунанд. Муаллимаи азиз, аз ин рӯ барои иштирокатон дар машварати мо ба фикрами вохирии аввалин ва охирин ҳам нест. Мо ҳатман бо муҳтарама муаллима Сатторова ҳамкорӣ дорем, алоқа дорем дар чанд чорабиниҳо вобаста ба осон кардани сатҳи кору зиндагии нёкаҳволии оили муҳоҷирон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштем, ба саволҳо ҷавоб ҳам додем, дар тамос ҳам ҳастем. шумо метавонед бевосита ба шӯъбаи муҳоҷирати шаҳри Хуҷанд муроҷиат кунед, аз маълима пурсон шавед. Агар ин шахс тавонанд, ин шахс бисёр чизҳоро метавонанд ва медонанд, ҳатман кӯмакашонро ба шумо расонанд. кӯмак бори дигар мекунем, кӯмаки маслиҳатӣ пеш аз ҳама, чунки дар баъзе мавридҳо ба мо занг ҳам мезананд ё мепурсанд ки маро бо ҷои кор таъмин кунед. мо бо ҷои кор таъмин кардан ҳуқуқ ҳам надорем. мо фақат маслиҳат дода метавонем ки вақте ки шумо кор мекобеди, кор меёбед, чиро бояд донед, ба чӣ таваҷҷӯҳ кунед, аз чӣ эҳтиёт шавед, ки ин ҳам як маслиҳати ҳуқуқие ки мумкин дар баъзе мавридҳо сарҷамона дар охир шуморо аз як вазъияти ноговор мумкин халос ҳам кунад. бори дигар муаллимаҷон, аз ин рӯ барои иштирокатон дар машварати мо ҳамзамон он чизҳое ки шумо гуфтеду ҳамроҳ муҳокима кардему, маслиҳатҳои шуморо гирифтем, ин ҳам бошад барои осон кардани ҳалли равандҳои муҳоҷирати меҳнатӣ, аҳли оилаи онҳо, ҳамватанонамон равона гардидааст. арзи сипос мегӯем. раҳматуллоҳи калон муаллима бо мо бошед. Ну, уважаемые друзья, я уже 4-й раз в эфире, я имею право вас называть друзьями, те, кто меня смотрит. Надеюсь, я тоже ваш друг, вы меня так и примете. Напоминаем, что это 3-я наша консультация, онлайн-консультация, которая была посвящена теме тест на знание русского языка, истории и законодательства Российской Федерации, а также медицинское заключение, медицинская комиссия, как правильно это все проходить и как стать обладателем тех или иных сертификатов для трудоустройства и получения патента, разрешения на работу. И у нас в гостях была наша коллега Сатторова Манзурат, начальник отдела по вопросам миграции, управления по миграции Сагдийской области в городе Худжанде. Еще раз в конце, прежде чем попрощаться, я хочу ответить на некие вопросы, которые к нам поступили в рамках еще той передачи. После проведения онлайн-конференции мы получили вот такой вопрос. Нам написал Абду. Напоминаю, что нам можно писать и через наш сайт, также писать через наш аккаунт в Фейсбуке. Вы даете поиск в Facebook, если у вас есть аккаунт в Facebook, вы даете поиск Мигрант Мобайл, выходит наш аккаунт, и в разделе сообщения вы можете написать все свои вопросы, мы обязательно на них ответим. Вот Абду говорит, что он сейчас находится в Хабаровском крае, в Комсомольске на Амуре, это очень далеко,
понимаю, и его сосед по Таджикистану приехал туда работать, начал вроде бы зарабатывать, но стал выпивать, и больше года у него сейчас очень плохое состояние и положение, человек пьет, и он просит Абдуки, как мне быть, все-таки он мой земляк, как быть и как его отправить домой, обратно в Таджикистан, потому что его домашние якобы попросили Абду, что они обеспечат деньгами на билет, то есть билеты приобретут. Здесь такой ответ Абду, что прямого рейса с Комсомольска на Амуре у нас ни в Душанбе, ни в Худжан в Таджикистане нет, это, скорее всего, будут пересадочные рейсы через Новосибирск, Красноярск. То есть есть города, надо посмотреть, через какие транзитные города попадают в Таджикистан. Единственная просьба не отсылать вашего соседа одного, потому что если у него плохая привычка выпивать, то он может попасть в не совсем хорошие истории или в ситуации. Это, возможно, будет грозить арестом, ну и, соответственно, депортацией. Это административное и в некоторых статьях уголовное правонарушение на территории Российской Федерации. Поэтому мой вам совет – отправить его обязательно через сопровождающего. Бехрус Джелов нас спрашивает, у меня вопрос по поводу программы переселения. Программа переселения – это вопрос, ну, возможно, отчасти не к нам, но тем не менее мы вас направим. Это надо обратиться в консульство Российской Федерации, в посольство Российской Федерации в Таджикистане, если вы находитесь, или же если вы в России, там, по каким-то своим делам, вы можете обратиться в наше посольство или в представительство посольств в крупных городах Российской Федерации. Мирангес Сатурова у нас спрашивает, а вот здесь на таджикском, я просто смысл вам вкратце выдержку дам, что 30-го вот этого прошедшего месяца в Перми она, да, первый раз поехала в город Пермь Российской Федерации и с ребенком. И она спрашивает, могу ли я устроить своего ребенка в детский сад, если нет, а как мне тогда работать и как быть? Вот такой вопрос, Мирангес. Опять же, напоминаю, на эту тему давали консультации, что прежде чем поехать туда первый раз, или не знаю какой раз, вы туда едете, вопрос не полный, а поэтому и ответ, возможно, я полный вам не дам, потому что всю информацию я не владею. Если вы идете первый раз, то зря вы взяли ребенка с собой. Это мое заключение. Второе, если вы второй раз, вы должны знать, как ребенка устроить в детский сад. Вам самой надо сперва трудоустроиться, прописаться, сделать временную прописку. И вы можете получить детский сад в порядке общей очереди, там нет такого отдельного для трудовых мигрантов, именно в том районе, где вы прописаны. То есть это иногда бывает так, что мы прописаны в одном районе, а живем в другом районе. Будьте осторожны, это тоже административное правонарушение, поэтому не стоит, я даю советы и другим, не стоит, по-моему, с собой не забирать детей, пока вы не решите вопрос их устройства или же в детский сад, или же в школу, потому что ребенок должен где-то быть, пока вы работаете. Ибо работа бывает сменная, она бывает ночная, она бывает дневная, вечерняя, поэтому ребенка не оставляйте никогда одного. По теме сегодняшнего дня вот я получил свежие вопросы. Шахло Хагдудова у нас спрашивает, что мигранты делают вакцину платным. Какие документы надо дать, чтобы они не были платными? Мы зарабатываем, все деньги уходят на документы. Ну, Шахло, не мы придумали, и никто в Таджикистане не придумал систему прохождения вакцинации от коронавируса. Это проблема, актуальная проблема сегодняшнего дня не только в Таджикистане или в России, во всем мире. Проходить надо. Ниже я вам прочту, я ознакомлю, как это сделать надо. Поэтому вопрос, скорее всего, это боль и сострадание ваше. Ну, раз вы поделились проблемами, ну, что я могу сказать, уважаемый Шахло, терпитесь, крепитесь. Это нелегкая участь быть трудовым мигрантом вдали от родины. Поэтому, да, не вся ваша зарплата, но часть вашей зарплаты должна уйти на обязательную вакцинацию. Вот Фаридун Сатуров у нас спрашивает, у меня два вопроса. Если в Таджикистане судебный пристав
Российской Федерации, чтобы можно обратиться для снятия запрета. Российский пристав не может просто работать у нас, потому что для выезда с территории Российской Федерации ему должно быть дано разрешение Министерства внутренних дел Российской Федерации, поэтому вряд ли у нас, если он на каникулы или на отдых не приехал, вы вряд ли у нас человека такого найдете, который был уполномочен снять ваш запрет. Это прерогатива Министерства внутренних дел Российской Федерации и, значит, Управление по делам миграции при том же министерстве. Вы пишете, что меня судили и депортировали из Российской Федерации, но в паспорте нет печати запрета и срок запрета. Для таких запретов срок сколько? Опять же говорю, если у вас есть вопросы, и они вот такого плана, что вас выдворили, и у вас нет печати, и сроков даже нету, бывает и так, да, это уже исполнительская, так скажем, да, задача уполномоченных лиц в Российской Федерации. Вы можете обратиться в консульство или в посольство Российской Федерации, в отдел по делам, в отдел по миграции и прояснить там ситуацию, а также вы можете самостоятельно посетить портал, сайт Министерства внутренних дел Российской Федерации. Там есть соответствующие шаблоны. На нашем сайте это все прописано, тоже есть. Вы можете по шаблону проработать, вбить свою фамилию, свои паспортные данные, срок выезда, срок депортации. Есть опросник, грамотно просто его надо заполнить и дать запрос, значит, в онлайн-режиме. Повторяю, некоторые говорят, что мы ответа таки не получили. Если вы ответа не получили, вы, значит, неправильно заполнили вопросник. То есть этот компьютер автоматом блокирует и не дает ответ, если ответ некорректен, и некоторые поля обязательны к заполнению вами не заполнены. А обычно оно не отсылается и красным возвращается на ту позицию, где вы неправильно ответили. Поэтому просим вас в этом отношении быть более корректными. А по другим вопросам, по приставам я вам ответил, так что обращайтесь в соответствующие органы. А также можно обратиться в отделы, в управление по миграции Министерства труда и занятости Республики Таджикистан. Там вам могут помочь в этом отношении. Так что все в ваших руках, все под рукой. Просто надо знать, куда идти и что спрашивать. И вот и последний вопрос на сегодняшний день. Дильшод Махмадов спрашивает, вакцинация будет платная или как? Вот тут два вопроса от Дильшода и от Шахло по части вакцинации. Хочу здесь более конкретно вам объяснить. Значит, во-первых, адреса, где проводится вакцинация. Это стадион Лужники в Москве. Вы все это знаете. Большая спортивная арена. Я просто говорю про Москву, потому что самый крупный город Российской Федерации. А где проходит в других городах, вы можете спросить, опять же говорю, в муниципальных органах, представителях, в ЖЭУ, даже у управдома он вам подскажет, куда надо обращаться. Вот в Москве это Лужники, большая спортивная арена, сектор Д. Миграционный центр в деревне Сахарова, это по Варшавскому шоссе, это кто живет в Московской области. А также в 25 поликлиниках есть отделение платное, когда вы входите в поликлинику, там есть платное отделение. Вот там надо туда обратиться, там во всех поликлиниках Российской Федерации проводят вакцинацию. Вот теперь, в день вакцинации, когда вы решили, что вы все-таки будете вакцинироваться от COVID-19, вот приходите вот эти в центре вакцинации, и обязательно с собой вы должны взять паспорт, патент на трудовую деятельность, если она у вас уже есть. И у кого есть вид на жительство, то вид на жительство. У кого нет вида на жительство, то, соответственно, квитанцию об оплате за прописку или за регистрацию в том или ином регионе или месте Российской Федерации. И разрешение на временное пребывание. Когда вы входите в зону оформления документов, вот с вот этими документами, вы заполняете и подписываете добровольное информирование, согласие на вакцинацию. Вам дадут такую бумагу, где вы должны подписать, что вы добровольно даете согласие, и вы информированы о всех последствиях или, так скажем, методах или путях вакцинации. И, соответственно, договор о том, что эта услуга вам будет оказываться платно.
То есть 2 договора вы должны подписать. И есть соответствующая маленькая анкета, где ваши данные, паспортные данные, год рождения, пол, семейное состояние, с кем вы в Российской Федерации заполняете. То есть 3 документа вы должны заполнить. Это анкета и 2 договора. После оформления и подписания всех документов вы выходите из зоны оформления документов и переходите в зону, значит, оплаты услуг к сотруднику, вот, который там находится. Оплата, подчеркиваю, что она проходит безналичным расчетом. Не вздумайте платить врачам или кому-то деньги, потому что это сразу вызовет подозрение о вашей компетентности, вообще о вас. У вас могут быть, они просто могут вызвать полицию, поэтому оплата должна проходить через Сбербанк Российской Федерации. Любое отделение, которое рядом, соответственно, находится, вы заранее можете оплатить заранее и держать эту квитанцию при себе. И, соответственно, когда бумагу возьмет, врач направит вас на вакцинацию к медицинской сестре, где вам, соответственно, и сделают прививку. И после самой прививки вот сама сестра, которую вам сделала, не врач, который вас отправил, а именно сестра, которая сделала вакцинацию, она вам выдаст сертификат о вакцинации. Вот здесь я хочу, чтобы вы внимательно послушали. Прочтите все то, что написано в сертификате. Правильно заполнена ваша фамилия, дата вакцинации, тип вакцины. То есть все эти данные, а то могут быть так, что это все заполняется на компьютере, что-то там неправильно, буква набрана или же дата неправильно набрана, потому что есть 2-я прививка после этого. Вот здесь будьте очень осторожны в этом отношении, хотя 2-я прививка вам, возможно, не понадобится, потому что идет COVID-Light, он делается разовый, поэтому эта вакцинация, эта система придумана для всех иностранцев, не только для граждан Республики Таджикистан. Поэтому соблюдайте законы Российской Федерации, постановление правительств Российской Федерации о вакцинации по защите от вируса COVID-19. И в конце просто хочу подчеркнуть, что стоимость вакцинации одного человека 1300 рублей. Одна прививка. 1300 рублей. Ну и в конце просто хочу раз напомнить, что наша команда информационно-познавательного портала Migrant Mobile имела честь сегодня с вами провести 3-ю нашу консультацию в интерактивном программном модуле «Форум мигранта». Ну и цель наша ясна, мы об этом не раз еще говорим, что это обеспечение обмена вашими мнениями с нами, с администрацией сайта. Это все создано для эффективности нашей работы, нас, специалистов, тех, кого мы приглашаем на консультацию в направлении трудовой миграции и привлечение к нашему сайту, к нашему ресурсу, веб-ресурсу, все онлайновое сообщество всех тех, кто является трудовым мигрантом, члены их семей, или же специалисты, которые работают в направлении трудовой миграции. Здесь вы можете размещать свои вопросы, свои комментарии, свои пожелания, свои замечания иногда. Не всегда же мы даем правильную консультацию, возможно. Вы можете переспросить, мы будем рады вам ответить. Для этого и наш проект существует. Мы в постоянном поиске для коммуникации именно с вами. Опять же говорю, прежде всего для вашего удобства. Мы надеемся, что чувство общности и товарищества у нас будет между нами, поэтому это наша конечная цель. А пока я просто вам хочу сказать, что до скорых встреч. У нас скоро 4-я онлайн-консультация. Следите за нашими объявлениями, за нашими анонсами. Ждите наших прямых трансляций. Спасибо вам большое. С вами был Хуршед Ульмасов, руководитель проекта Migrant Mobile. До скорых встреч.